даҳҳо сокини Пунук дар ноҳияи Ашт тақрибан як моҳ боз Акмал Ҳомидови ҳамдеҳаашонро дар кӯҳу теппаҳо ҷустуҷӯ доранд. Акмал Ҳомидов рӯзи 3 ноябр ҳамроҳи бародаронаш ба нигоҳубини чорво рафта, вале бар асари шамолу сардӣ нопадид гаштааст. ба гуфтаи пайвандонаш ӯ бори охир шоми 3 ноябр телефонӣ ба бародараш гуфтааст ки тавони ба боло баромадан надорам ва омада ба ман ёрӣ диҳед. аммо баъди он телефонаш хомӯш гаштааст. гирди атрофа кофтагӣ баъд посёлка ба хабар кардия посёлка одамо буромадагӣ солдато буромадаган то соати 12 шаба кофткон кардиган ягон хел вай нашудагӣ баъд фуромада омадагӣ аз числи 4 сар шуд то ҳамирӯза то ҳоло одамо кофткон каросянд ҳамун ҷое ки буромадагӣ кӯба аммо атрофа то 5 километр гирди атрофа кофтанд ягон хел навигарӣ нест. минтақае ки Акмал Ҳомидов нопадид шудааст бо Ӯзбекистон ҳаммарз аст. як масъули мақомоти маҳаллӣ рӯзи 27 ноябр дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт аз он сӯи марз низ ҷустуҷӯ натиҷа надодааст. телефонаш кисашанда ёфта тиян якашон зинда мурда як меро дунидама худо меро худо ҷонам ҳалок барф наборида дига накарам бачая ёвам гуфта ҳаракатаминанда додарса шаб саҳар ховам не дига не анаминаку. Акмал Ҳомидови 37 сола соҳиби оила ва 2 фарзанд аст. ҳоло пайвандонаш умедоранд ки то сардиҳои шадид ӯро меёбанд ва ба ин кор аз маъмурони наҷот дар вилояти Суғду Душанбе мадад мехоҳанд. беш аз 90% Тоҷикистон кӯҳсор аст ва баъзан чунин иттифоқ рух медиҳад. чанд аз ин ҳодисаҳо бо фоҷиа анҷомида ҳолатҳои баръакс низ кам нестанд.